чанд соли пеш дар Арабистони Саудӣ ҳодисаи аҷибе ба вуқӯъ пайваст. Ду бародар тариқи суд барои модари пирашон баҳс мекарданд. шояд шумо ҳам фикр кардед ки онҳо модарро ба гардани якдигар бор кардани ҳастанд ва аз ҳамин хотир ба суд муроҷиат карданд то муайян кунанд ки парасторӣ кардани модар вазифаи кист. На, агар ин гуна фикр кардед пас иштибоҳ аст. Дар асл онҳо мехостанд то модари пири худро нигоҳубин намоянд, чун ҳеҷ яке аз онҳо розӣ набуд аз модар ҳатто як лаҳзае ҳам ҷудо гардад, маҷбур ба суд муроҷиат намуданд, яъне ки суд бояд қарор барорад то модар бо кадом яке аз ин бародарҳо бимонад. Бародари калонӣ солҳо дар нигоҳубини модари пир буд, чун бародари хурдӣ дар шаҳр таҳсил мекунад. вақте ки бародари хурдӣ омад, хост модарро ба хонаи худ барад, аммо бародари калонӣ ба ин розӣ нашуд ва ба бародари кӯчакаш гуфт ки ман чӣ гуна яке аз дарҳои ҷаннатамро ба ту бидиҳам. Судя бошад барои қабул кардани қарор хост то назари модарро бипурсад. Аз модар пурсид ки мехоҳад ки бо кадом яке аз ин бародарҳо ёки бо кадом яке аз ин писарҳояш бимонад, чун модар ҳардуи онҳоро дӯст медошт ва барояш интихоби яке аз онҳо душвортарин амал буд. сукут кард ва чизе нагуфт. вале бо ин ҳама суд қарор баровад ки модари пир бояд бо писари хурдӣ зиндагӣ кунад ва ҳар моҳу ҳафта якчанд рӯз дар хонаи бародари калонӣ низ бистад. писари калонӣ ба ин қарори суд ашк мерехту модари пирро оғӯш гирифта, чун кӯдакони хурдсол мегирист. мутаассифона имрӯзҳо мо мушоҳида мекунем ки баъзе аз фарзандон мехоҳанд ки аз модари худ дур бошанд, мехоҳанд ки модари худро дар хонаи пиронсолон бигузоранд. онҳо заҳмат, талош ва он ҳама бедорхобиҳову ранҷҳое ки модар барои бузург кардани онҳо кашидааст нодида мегиранд. магар модар ба он хотир он фарзандро 9 моҳ дар батнаш бигирифт то рӯзе ӯ дар хонаи пиронсолон ва дур аз ҳалқаи фарзандон зиндагӣ кунад. магар ӯ ин гуна умед дошт? магар ба он хотир ӯ фарзанди кӯчакашро ба ин синни булуғ, ба ин синни 18-23 солагӣ расонид ки дар синни пирӣ худаш ин гуна азият бикашад, дур аз фарзандон зиндагӣ кунад? магар ӯ ин гуна умед дошт? албатта ки на. ӯ умед дошт ки фарзандаш дар пирӣ асои ӯ мешавад, такягоҳи ӯ мешавад, парастори ӯ мешавад, на ин ки ӯро аз хонааш меронад.